дӯстони азиз, инҷо Панҷи Кент аст, Ҳафткӯл. Мо дар кӯли якум қарор дорем ва ин ҷо бошишгоҳ гӯем, осоишгоҳ гӯем, бо шароити беҳтарин сохта шудааст. Барои созандагон, барои он нафароне ки ҳаминҷоро сохтанд сипос мегӯем. хоб, дӯстони азиз, мо киностудии Суғдсинамо дар Панҷи Кент қарор дорем ва сабти як филми хуберо оғоз кардем. Бубинед, табиати хеле зебо, табиат воқеан аҷоиб ва мана ин кӯли якум аст. ин кӯли якум. хуб, дӯстони азиз, ман чӣ гуфтам мехоҳам? Дар Тоҷикистон ҷойҳои тамошобоб хеле зиёд аст. Мо дар кӯли якум қарор дорем, баъдан 7 кӯлро ҳатман тамошо мекунем. Ва ман медонам ки шумо ҳам дар яке аз ҷойҳои хеле зебои Тоҷикистон зиндагӣ мекунед. агар шумо дар ҷойи зебо, дар маконҳои зебои Тоҷикистон зиндагӣ мекунед, номашро дар комментария нависед ва агар илоҷаш бошад, аксашро гузоред.